Пари-матч. Официальный партнер Ювентус. Играют они. Побеждаешь ты. 27 октябрь карантин мешавад меган дар Москва. Роҳ маҳкам намешавад. мо ғолиби конкурса дар Инстаграм муайян мекунем. Танҳо як ҳафта карантин дар Москва мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристи J. Тамошобинони азиз, шахсиятҳое ки мехоҳанд канали моро дастгирӣ кунанд, силкае ки дар комментария закрепит кардагия силкаи сарпарасти мо Пари-матч мебошад. Ҳамун силка бидроен ҳама каса регистратсия кунен ва соҳиби 30 сомон мешен. Агар ки бидроен номеротона бизанен регистратсия кунен ба ҳамун силка. Силка дар комментария закрепит кардагия. мо имрӯз оиди гароншавии нархи патент дар яке аз шаҳрҳои Федератсияи Россия суҳбат мекунем ва дар давоми навор саволое ки роӣ кардагиен мехонему ҷавоб мегардонем. Аз соли оянда вилояти Омск арзиши патентро барои муҳоҷирон афзоиш медиҳад. яъне ки дар соли 2021 шахсиятҳое ки дар Омск қарор доранд медонанд, ба ҳамашон маълум аст ки нархи ҳармоҳаи патент 3890 рубла дар бар мегирад ва шурӯъ карда аз моҳи январ нархи патент барои муҳоҷирон барои пардохт кардани ҳармоҳа 4050 рубла дар бар мегирад. Парлумони минтақа лоиҳаи ин қонунеро дар бораи мушаххас кардани зарфияти минтақаи бозори кор барои соли 2022 tasвиб кард ки мухосиби арзиши патенти шаҳрвандони хориҷиро низ шомил медиҳад. теъдоди муқарраршавандаи ҳамасола қабул мегардад ва қонун имкон медиҳад ки ҳаҷми андози шаҳрвандони хориҷӣ наздик ба мизони молиёти шаҳрвандони Русия муайян шавад, шарҳ доданд мақомоти минтақавӣ. Дар соли 2022 зарфияти минтақаи бозори кор нисбат ба соли 2021 7% афзоиш меёбад. Шарофат Каримовна нависонда: ассалому алайкум, роҳи заминии Россия кай кушода мешавад? Ягон навигарӣ нестай. Дар ин мавзӯъ мо дар видеои дирӯзамон қайд кардем ва гуфтем ки президенти Федератсияи Россия гуфт дар ояндаҳои наздик ҳамаи сарҳадҳош кушода карда мешавад. Фозилов нависонда: салом акай Сорбон, мара соли 2019 3 сола роҳма баста кардиянд. Дар ҳамин авв кушода мешавад, як соли дигаш мондагия то соли 2022 21 ноябр маҳкамай. Агар ки ба воситаи суд депорт шудагӣ набошӣ, бале дар ҳамин авв дохил мешавад. Як каси дига нависонда: салом алейк акай Сорбон, ростай 27 октябр карантин мешавад меган дар Москва. Бале як ҳафтаина корҳои санитарӣ мешавад, маҳдудиятҳои нав ворид карда мешавад. мо дар видеои 2 рӯз пештарамон дар ин мавзӯъ гап задагием, бидроин тамошо кунем. як каси дига нависонда: салом додарҷон, бо кӯдакҳоям Россия рафтан мумкин нест. Ай Тоҷикистон Россия да чанд шидай билет? Ман мерам Россия, чӣ хел кунем? Аз кадом аэропорт гирем билет? Кадомаш созтарай? ҳамаш як. агар дар Хуҷанд боше метавонед ки ҳамин Хуҷанд ай фурудгоҳ бирем бихарем, ё дар Душанбе боше метавонед ки ай Душанбе биёй бихарӣ. барои кӯдак бурдан агар ки преривка гузарондагӣ бошад, баъдан метавонед ки баъди преривка гузарондан бибареншад. нархи билет 3900 сомон сар мешавад то 4500 сомона дар бар мегирад. боз нависондан: ака одами 17 сола Россия рафта метонам? Бале метонане ки ба воситаи давернес меравад. моҳ нависонда: ака меган раҳо маҳкам мекунанд, ростай? ака илтимос ҷавоб тед. ман 4 ноябр билет дорам. раҳо маҳкам намешавад. танҳо дар шаҳри Москва як ҳафтаина карантин мешавад тамом. Ахмед нависонда: брат, барои хизмати ҳарбӣ гап намезанӣ дига. агар ягон маълумоти нав шид, ҳатман гап мезанем ва фикр мекунам айни ҳол дар бораш гап задан шарт нест, чунки ягон қарори навам нестай. агар кишид ҳатман гап мезанем ё ки пеш ай буд шиданаш видео мекунем. Тоир нависонда: ку ҳамун мошини конкурсамон бинем. мошини конкурса метавонӣ ки инстаграми шахсии ма, номи инстаграм дар рӯи экран ҳастай, ёдай пара. инстаграм медрои видеои конкурса дар инстаграм партофтагиам ва ногуфта намона ки конкурс билетош ки буд шид, мо ғолиби конкурса дар инстаграм муайян мекунем, дар ютуб не. Бахтиёр Юсупов нависонда: салом алейкум ака, барои гражданини Россия чӣ кор кунем? роҳи осонша мегуфтен. мешава раҳмат. яке аз роҳҳои осон барои шаҳрвандии Россияро гирифтан ин ҳамиае ки мисол падар ё модари ту агар гражданини Россия бошанд, ба воситаи ӯ шахсиятҳо метавонӣ бигирӣ.
ё ки ягон оилаи мисол гражданини Россия боша метавонӣ ки бигирӣ. Ва боз як роҳи осони дигараш ҳам ие ки ту дар Россия агар таҳсил кунӣ ва дипломи Россияро дошта бошӣ. Ана ҳамё роҳҳои осоншанд. Рамазон нависондай: ака як моҳ шид Москва даем, регистратсия кардам, патент накардам. Оли чӣ гап мешавад? Чанд вақт дорум барои патент? Илтимос ҷавоб ден. Ташаккур. Вақте ки регистратсиятона шумо дастрас карден, тоғрӣ карден, бояд ҳатман барои патент ҳуҷҷатотона биспорен. Ва агар ки кору фаъолият накунен, барои патент надоштанатон ягон гап намешавад. ҳатман ҳамун прописка дошта бошед. Лекин агар ки шумо мақсад вақте ки Россия рафтен кору фаъолията сар карден, патент надошта бошен, баъд мушкилиҳо ба сартон меояд. Метавонанд ҷариматон кунанд ё ки метавонанд депортон кунанд. ҳоҷӣ нависондай: салом акаи Сорбон, умедворам хуб ҳастед. Масъалаи маскун ягон маълумот медодем. 2 сол мешавад зиндагӣ намекунад, шавҳар кардагиай. Як фарзанд дора, як маълумот медодем. Пешакӣ раҳмат. 2 сол мешавад зиндагӣ намекунад, шавҳар кардагиай ва як фарзанд дора. Мақсад ки оилаи шумо 2 сол шидагиай зиндагӣ намекунад ва фарзанд дорен, шавҳар кардагиай, ягон хе даъвои маскун кардан наметавона кардан, чунки аллакай ӯ ба шавҳар биромадагиай. Фикр мекунам дига ягон маълумоти иловагӣ дар кор нест. Меҳроб Ҳасанов нависондай: брат, ҳами блогерон налог меспоранд. Ман ҳамаро намедонам, не ки ман шахсан худам налог меспорам бародар. Кулоб Али нависондай: айма без судебни маҳкам ба въезд кушода нашидай. Мумкин дар оянда кушода шавад. Як бора дар як рӯз ё дар як ҳафта 120 000 нафара запретоша кушода намекунанд. Алиҷон Солиев нависондай: салом, як чӣ пурсам, ҷавоб медодӣ, соз мешид. Роҳ маҳкам мешавад мегӯянд. Ин ростай не бародар. Ҳамин савола бисёри нафара дода. Яъне роҳ маҳкам намешавад. Парвозорам қатъ намешаванд. танҳо як ҳафта карантин дар Москва мешавад. Тамом. Бародарони азиз, ба ҳамин навори хидмона ҷамъбаст мекунем. Ягон савол боша, агар дар комментария саволотона бинависонед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.